салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст фатачаҳо, нархошон мешад ай 80 сомон саркадагӣ. Нигоҳ кунед, бо хеле дастмонача дора. Ин ё духтаро 80 сомон, размери калонашо окей камтар нархошон фарқ мекунад. Ё калонашо 150 то қане ё 80 ян духтаро нигоҳ кунед. Я буря чаброре нишонтие. нархошон газ ё 80 сомон ана. 80 сомон аста. Ни расветка дора духтаро, 3 та 4 та ранг дора, 80 сомони размерош ҳастай. То 4 солара размер доранд духтаро. Оё суроғара дар охири барнома пиракада мефаҳмонам. Ё 150 буда. Ина 650. Ина боҷидам ҳастай, ина мусфасмош ҳастай. 250 сомон. Не ё 250 размеро ҳастай. Бо ё туркиёшон оригинале. Ай 100 то 4 солара размер ҳаст, 250 сомони. На вибр беҳад калон то 500 сомона духтаро. Фатача доран, размери калон доран барои гудакои 8 сола, 7 сола. Сиё ҳам доран, бежи, кабут, хулос як дуниё. Тарако фатура бин чиқа беҳади бад бисёра. 350, 450, 500. Хулос нархи охири 500 сомон, 80 сомон сар кардаги духтаро то 500 сомона фатача доран. Духтарако киртачора бин чиқа хушроя, 70 сомони. Расветка дорад. Чизе ки диден ин ё 70-80 сомон. Ё шамхе, а? 70 сомони духтаро. Аҷаи фатачои хушро. Платьячо барои духтаракои Садиқхон. На расветкошон духтаро. Магазини апайза мегин 12 дарвозаи тарафи Тилобозор, 12 кати медурен тарафи даст чап, магазини Шишаги, магазини чанде? Магазини 38, магазини 38. Не, расветкоша. Ё 80 сомон, а? Не, 80. На духтаро вибр беҳади бад калон, калонаш маҳсулай 80 сомони. Размеро ҳастай духтаро. Размер расветка ҳаст духтаро. Ин духтаро нигоҳ кунед, ё шам ин аҷоибот хушр дувекача. Ирам 80 сомони доставка доранд духтаро. Рақамҳои савдогар дар рӯи экран конкретно халдора хоҳиш мекунем бинависен. Маълумоти пурра ихчон мегиред. Хаҷа вибр беҳад калон хая бор обзор када нишон метиём. Шумо чизи маҳқултон скриншот када WhatsApp шонда партен. Нарх навор, размер, расветкора нишон метиён шумода. И ҷинсако чанди афайки? 160. Духтари бачагишон 3 та размер дора, 160-170 сомони. Болой 200 сомон диден. Дойкан ва ё? Тоқа. А тоқа каси михолиян катибаи капшонаш. Пиджако чи? Пиджако молам 180 турки размери калон. 180 сомон подростковый размер. Духтаро ба подростковый размер не хеле мепурсен. Тройко нигоҳ кунем бори гуанжон мешушон ягон чи намешавад. Нархошон чанди 180 буд? 160 сомон, 180 сомон духтаро нарах духтари бачаги ҳама размер расветка ҳаста диде. Не каси каргред не харидора нависен WhatsApp шонда. Не дойка чи чанде? 120 сомон. Не, 120 сомон. Ям 100 чи? 130 сомон тройка духтаро. Диде нархошон арзон. Рушан мешану. Ана. Соль навишит. Ну омади баҳора алакай формаи мавсумӣ мегирем. Марҳамат духтаро суроға фаҳмондагия доставка ҳаст. Юбкачошон набидан чихе хушру 25 сомони духтаро. Расветка дорам бо. Не, материалшон билевет. Бо чанд намуда кожа мам хеле на? Кожа доран духтаро 50 сомони ё 25 сомони. Боз ман бо кожашон нишон метиём. На кожашон расветкош ҳастай бо. Коричневый, бежевый, сиёҳ, хулос як нӯ ранг дора. Диден? На вай либосакои навараждон доран. Одам бисёре навор карда намеша, ҳамаша нарх гуфта наметавонам. Бинен духтаро маҳқул кунен. Рақамҳои савдогарам мондагим. WhatsApp шунда скриншот када рӯй кунен на либосакои навараждиёни духтари бачагӣ. Ҳама намуча доран. Диден? Чандиё? 100 сомон, 90 сомон бодикакошон духтарако. Ҷинсак 90 сомон. Диде бори гуанжо духтаро 90 сомони ҷинсако аҷоибот хушру ина нигоҳ кунед. Ини тройка чанд чанде? 120 сомон духтаро нигоҳ кунед.
духтарако нигоҳ кунед чӣ хел ҷинсакҳои хушрӯи борои гуанжой барои духтаро бачаҳо размери калон ҳаст. Ё 150-180 ҳама ҷо духтаро ино бошад 80-90 сомон кардагиям. Размери калонам дорам духтаро. 80-90 сомон. Беҳад нархҳои арзони дастрас. На тройкачаҳо барои кӯдакои навараждиёни 1 моҳа 2 моҳада. Духтарако плашовкаро бинед 200 сомон буд, ҳозир 150 сомон кардагия. Аллакай сезони плашовкаи баҳор шудагия, фақат рӯзои боронида духтаро бача монда лозимай. Духтаро марҳамат даставка ҳам доранд духтарои хушрӯ. Хоҳишмандо конкретни харидоро рақамҳои савдогари дар рӯи экране. Духтарако бо распродажа 50 сомон анами намуд платьячакҳои хушрӯ кариб почакошунай расветкош бисёр айҷада. Футболкачорам духтаро размерои хели кӯдакои 4-5 сола аст. 2-3-4-5 солаи 50 сомон. Иёрам 50? Не, и гуанжуа, ино 70. И гуанжуа 70 сомон, иёрам духтаро дуйкачан 70 сомони. Не, ям 70 я? Тройкачо 70. И 60, 60 ле. Инош 50, инош 70 духтаро тройкачаҳан. Духтарако 70-80 сомон бо дуйкои размерои калонак 5 сола, 6 сола, 7 сола, 8 сола да, ҳа? Чиқа тез гуфтам, буро када гуфтам. Качествашонда гап надорум, бори гуанжа шута мепиша, ягон чи намешавад. Ин 60 сомон размерои майдаш, размерои калон 70 сомони духтаро. Картачаи атласа бинед чиқа хушрӯ чайкати дуйкаш. 70 сомони. Ду тарасветка доштай духтаро. Ҷинсако чанде? Ям 70 сомон духтаро, не ё 80 сомоне ки навор кардам аввали будида. Плашовка чанд? 150 сомони. Дидин, вибр беҳад калон фақат чошта бой назига будида нишончо. Духтарако нигоҳ кунед. Бо барои духтаромон, барои духтаро бачаҳо 100 сомон дуеко размеро сар меша духтаро ай 9 сола. 10 сола, 10-12 сола размер доранд. 100 сомон кадага нигоҳ кунед. Пижамоям 100 сомон? Пижамоям духтаро 100 сомони, бори гуанжо. Ягон чи намеша шута мепушем, тупма доракан. Размери калонай. Ё 150 буда сади кардага духтаро. Аҷоибот хушрӯ, размер расветка доранд духтаро. Ҳейна бачагиёш болодай духтарако. Ина расветкош замин давоз кадоми пачкош аме? Тёмнаси, бирӯза, бежи ҳама намуд шаста. Ҳам духтаре, ҳам бачаги духтаро. Духтарако 160 сомон ами намуд костюмчо буд ё туркиёшану хели гуанжуш нестай, качествашон хушрӯй. Ҳозир 120 сомона размеро ай чанд чандай? Размер дора то 6 доллар. То 6 доллар размер асна кабутам дора духтаро, се таранг дора. Джинсви, джинси сиё, джинси кабут, джинси вай. Бу капшон кошу нархелай. Як река хушрӯй. Чанд мена бараш донӣ? 140 сомон тройка. Ина шаҳ бачаҳои хаднасуида. Хаднатуяй, хаднатуяй. Туркиян 200 сомон будаги айни ҳол 140 сомон шудаги духтаро. Духтарако бо ҷинсакои гуанжу иёрам качествашда гап надорум, аҷоибот хушрӯй. Наген дурӯғ айна марам харидам. Фотима Ҳусейн Закияда гирифтам. Ишай маҳай духтаро. Биёем бо ай наздик бинен, аҷоибот хушрӯ, нархошон сар меша духтаро 80 то 100 сомони. И бачагиёшай калонай. Ина ёшам бачагия калон размерай. Майдош 80 сомон духтарои хушрӯйма, калоно 100 сомони то 5-6 сола размер астай, ҳа? Ния кушаб не чиқа хушрӯй, не 80 сомонай. На. Гуанжуа ҷинси тозай. 100 сом? 80 размери калон 100 сом. Размери калон 100 и 80 духтаро. Не, ё 120 буда духтаро, ҳозир боша 100 сомон кадагиан. Почошон кушодака. Я бура бардошта нишон теда. Ина духтаро. Аҷоибот хушрӯ оверсай ҳамаш. Ҳам духтари дорам, ҳам бачаги. Клиёш. Бой неёш аҷоибот модни хушрӯй бадиде. Ришта ҳала бош. Суроғара фаҳмонам духтаро, бо як бор дига мефаҳмонам 12 дарвоза. Магазин 38 тараф Тилобозор, магазини Шаги. Тарако бони наму ҷинсако омода, иёшам аҷоибот хушрӯ, нархошон 150 будан, ҳозир 100 сомон шудаги духтаро, размеро то 6 доллар, бори гуанжуай, расветка доранд. То қад ҷинсакошон духтаро 100 сомониай.
размера ҳастай. ина духтаро тройкачо се та размер доран. Ҳам духтари ҳаста духтаро, ҳам бачагӣ. Размера. Ё чанд сомон буд? 160 сомон, 150, 160, 160, 150 сомон буде. аз Туркия шастай бо. Туркиё чанде? Намуди дига шастай 200 сом, 190 сом. 200, 190 сомон духтаро нархошон ҳар хел. Ям абзор мекунам бинен бо чизи маъқултона скриншот када WhatsApp-шон да партен. И дуйкачо чанд гуфта будем? 120 сомониш. Ё 120 духтаро. 100 сомон бори гуанжу. Диден? Тройкачо, дуйкачо фатош набине чихе хушро буде ҷан фатошон беҳад бисура. Сурғара фаҳмонда магазин апа азиза биген духтаро. Магазин 38 12 дарвоза. Бовар кунед ҳар рӯз реками ҷора мепурсем барои ҳамин хотир чанд бор такрор мекунам. Костюмчо чандия? Тройкачо 280, 250 буран 280 шон кадем. Костюм бур. Я бор як чафрорен. Ай наздик нишонтие. На, тройка багайс кушкади 4 та чиз меша карочи. Шам аҷоибот хушру. 350 буд, 280 шон кадем. 350 буде духтаро 280 сомон кадаген айни ҳол. Неки аяк сола то 4 солара ҳастай. Аяк сола то 4 солара размер доранд духтаро. Доставка ҳам доранд конкретно халдоро марҳамат WhatsApp-шон мондагим нависен. Духтарако 6 сомон анами намуд и тоқа на? Футболкои остин дора ки тоқа ё хушруан качистошон ягон чи намешаванд. Диден? Аҷоибот фасонак. Ана ёрам бори наванд духтаро ё бо аҷоибот хушрая духтар ча хидмати дошт. 60-70 сомон а? Диден? Расветкош ҳаст духтаро. Размери калонш чанд сме? 70-80 сомон размери калонаш духтаро. Ина вараждиёни ёра бине чихе хушрӯша. То 2 сола размер доран. Нархошон 90 сомон? 100 сомон, 90 сомон. Майда размерош 90 сомон, калонош 100 сомони духтаро. Диден чихе хушрӯака. Ҳама моделаш ҷа бисёр омадаки. Духтаро бо нигоҳ кунем бо ин ҷадай коржинкоя ёфтем, плашовкоя ёфтем. Размери калон доран. 200 сомон буд, айни ҳол 150 сомон кадагиам. Диден кожаи тоза духтаро. И хеле чиз камчина. Алакай маусини ҳамёи духтаро ин духтара кишабине чихе хушрӯ бабичкай. Розивиам дора. Ҳам размер доран, ҳам расветкош бисёра. Не бине аҷоибот хушрӯ барои уже гудакои сивисея чора мешавад. 200 сомон буд, айни ҳол 150 сомон кадагиам. И фатора бине чихе хушрӯай. Ё 600 будан, айни ҳол 450 сомон кадагиан. Расветкош ҳаст духтаро. Барои гудакои ки размери калон мепурсем бисёр. То чанд солар мешавад? То 5-6 ҳастай духтаро. Диден? Ина расветкош болода. Аҷоибот хушрӯ. Алакай наврӯзида, наврӯзиам қариб омада духтаро бисёр фатодар мепурсем. Фатодар кор мешавад алакай. Ё 350, яъне пардоракош 350 сомон. Ина духтаро суроға 12 дароза качинем хамаи дурое. Ана миҷай магазини 38. Ко не цвета диден чихе хушрӯ салати ма барои духтарам гирифтаистам барои наврӯзӣ. Чиста баҳор мешавенда. Салати цвет худш ҳам багатия, ҳам бо наврӯзида беҳади бад мега. Нигоҳ кунен, ин намуд дуйкачо омада, Мики Маус. Аҷоибот хушрӯ фирмаи зара ман навор доштам 150 сомон буд, айни ҳол духтаро 50 сомон яй. Ин расветкош ҳастай бо. Ё чи? Бомберо, ё 50. И бомберо ҳам духтаро 50 сомони нархшон беҳади бад арзон. Расветкош беҳад бисёра кабута бине чанд намуд кабут дорад, розви дорад. Зардак, розви чабу. Не, ё ҳам турки ям 50 сомон ай. Ям 50 сомон духтаро Туркия нигоҳ кунед чихе хушрӯай. Качествашон да гама дар хеле шута мепуши. Даст дозам хеле мягкая ки. Мулоимакай материалаш. Ё чанди плашовка? Ина 90 сомон размери калон дорем. Размери калонш 90 сомон духтаро. Чилой паут плашовка. 140 сомон будаги духтаро, айни ҳол 90 сомон кадаган. 80 сомон размери майда ҳай. Размери калон 90 сомон духтаро. Духтарако нигоҳ кунед, хед дуйкача ки хушрӯ омада. На. Аҷоиботи бад бовар кун. Нархш 250 сомон да дигаро ай. Даҷа 180 да? Я бор мефурӯша. 140 сомон духтаро дай магазин. Аҷоибот хушрӯ.
بعد دویکای کارچی размери то си вичана меша то 5 то си вичор 3-4 меша дохтаро ини тройка чо шана دویکای тройка دویка чо шама ҷай бошуро 120 чанд нишасте а 120 то 150 сомона ҳаст дохтаро